ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо. Доруҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон, ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. Барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани доруҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. Чемпиони вазни сабук UFC Илия Топурия оиди фарқият дар қаду қомат бо чемпиони вазни нимёна Ислам Махачев фикрҳои худро баён кард. Агар ман дар кӯча рафта истода бошам ва ягон кас ба ман ягон чиз гӯяд, зурӣ кунад, пас ман намепурсам ки вазни ӯ чанд кило аст ё қадди ӯ чанд аст. Ман танҳо як чиз мегӯм: биё меҷангем. Дар ин ҷо ҳам ҳамаи кор ҳамин гуна аст. Ӯ дар қаду қомат ва вазн аз ман калонтар ва вазнинтар аст, лекин ин чиз маро хавотир намекунад. Биё мебароем ва меҷангем, гуфтааст Топурия. Ва дӯстон, бисёриҳо ин муҳорибаро дидан мехоҳанд, лекин рӯзҳои наздик Илия Топурияро муҳориба зидди Ҷастин Гейҷ интизор аст, ки муҳорибаи онҳо аллакай шаби 14 ба 15 июн, яъне шаби якшанбе ба душанбе баргузор мегардад. Одатан турнирҳои UFC шаби шанбе ба якшанбе баргузор мегардад, лекин ин турнири таърихӣ шаби якшанбе ба душанбе баргузор мегардад, чунки ин турнир бахшида ба 250-солагии истиқлолияти Амрико мешавад. Ва комментатори машҳури UFC Ҷо Роган боварӣ дорад, ки Ҷастин Гейҷ шанси ғолиб шудан дорад. Ҷастин Гейҷ ҷангвари сахт аст. Гап сари он меравад, ки шумо набояд фикр кунед, ки гӯё Гейҷ ғолиб шуда наметавонад. Дар муҳорибаҳои омехта ҳама кора шуданаш мумкин аст ва ҳама ҷангвар бой дода метавонад. Ҷей Хербет Топурияро дар якум раунд ба нокдаун равон карда буд. Одамон фаромӯш мекунанд, ки Гейҷ ваҳшӣ аст. Ин шахс рӯ ба рӯ истода зарбазаниро дӯст медорад ва ин муҳориба барои Топурия муҳорибаи осон нахоҳад шуд, гуфтааст Роган. Дӯстон, ба фикри худи шумо дар ин муҳориба ки ғолиб шуда метавонад, Илия Топурия ё Ҷастин Гейҷ? Фикрҳои худро нависед. Мо бошем мегузарем ба дигар хабар. Чӣ гуна ки аз навори гузашта мо медонед, ба варзигари тоҷик Нурулло Алиев рақиб доданд Майк Дэвис ва муҳорибаи онҳо дар турнири Абу-Даби рӯзи 25 июл баргузор мегардад. Ва барои омодагиҳои ин муҳориба Нурулло Алиев аз Амрико ба Тоҷикистон сафар кард ва тамринҳои худро дар он ҷо аллакай оғоз кард. Ӯро барои ин муҳориба чандин мураббиҳои машҳур ва пуртаҷрибаи тоҷик омода карда истодаанд, ба монанди Комил Боимуротов, чемпиони ҷаҳон оид ба ҷуҷитсу ва президенти Федератсияи греплинги тоҷик, боз Восе Юсупов, аввалин мураббии Нурулло Алиев, президенти Федератсияи панкратиони Тоҷикистон, боз Саймирзо Ғайратов, мураббии оид ба Муайтай ва Каяк. Нурулло дар зери дасти ана ҳамин мураббиҳо лагери тамринии худро дар Тоҷикистон оғоз кард. Ногуфта намонад, ки чанд муддат пеш Нурулло дар Амрико омодагӣ медид ва акнун тамринҳои худро барои омодагӣ ба муҳориба дар ватан мегузаронад. Баъдан аз он ҷо ба Абу-Даби барои вазнкамкунӣ ва гузаронидани муҳориба меравад. Мо ба Нурулло омодагиҳои хуби беосеб ва барор хоҳонем. Ин дафъа рақиби Нурулло варзигари пуртаҷриба аст. Ӯ дар UFC 7 муҳориба гузаронидааст, ки дар 5 тоаш пирӯз шудааст. Майк Дэвис дар аввалин муҳорибаи худ дар ташкилоти UFC зидди Гилберт Бёрнс ҷангида буд ва дар ҳамон муҳориба бо қарори доваро шикаст хӯрда буд. Баъдан ӯ 4 ғалабаи пайдарҳам ба даст овард ва дар оғози соли 2025 дар муҳориба зидди Фарез Ям, ки чанд рӯз пеш 14-ум рақами рейтинги вазни сабук буд, бо қарори доваро шикаст хӯрда буд. Баъдан моҳи июли соли 2025 Мич Рамирезро бо тариқи нокаут шикаст дода тавонист ва акнун расо баъд аз як сол ӯ ба октагон бармегардад ва зидди Нурулло Алиев меҷангад. Чӣ гуна ки мебинем дӯстон, рақиби Нурулло рақиби оддӣ нест. Барои ҳамин мову шуморо муҳорибаи хеле ҷолиб интизор аст. Дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.